салом ва боз як қубча саломи гармиҷӯшон аз канали Барсатижӣ ба шумо бинандагони дуюмии канали мо ва онҳое ки ин ҳамин рӯз ба мо пайваст шудед. Ҳамакаса хуш омадед. Ман Муҳаммад Гаиров ҳамаи шуморо ин ҷо хуш омадед мегӯям ва шуморо бовар мекунам ки ин каналест ки шуморо зиқ шуда намемонад. Умуман бояд одам зиқ нашавад ва ғамро аз худ дур кунад, зеро ғам бемеҳрӣ меорад. Хулас ҳамеша тавсияту хотирҷамъ бошед ва бо канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. Имрӯз дар бораи бозии дар пешбудаи Барселона бо Осасуна хоҳем гуфт, аммо то ин чанд хабари кӯтоҳро мехоҳам ба сами шумо расонам. Агар омодаи шунидани он бошед, пас рафтем. Овозҳо сари баргашти Самуэл Умтити ба Барселона то рафт баланд мешаванд. Бояд гуфт ки айни ҳол ӯ дар иҷора бозӣ карда худашам ният дорад ки ба Каталония баргардад. Барса бошад тасмим дорад ки ин маротиб аз фурӯши ӯ пули калонтар ба даст биёрад. Ростӣ ман намефаҳмам ки ва бо кадом пули калон ӯро харида метавониста бошад. Соли пор рафтани ӯ ба Милная Опера табдил ёфт ки Барселона аз ӯ ва ӯ аз Барселона безор шуданд. Ба куҷаи ӯро равон накарданд. Ҳатто як вақто овоза шуд ки ӯ ба ҳосилоти фархор мегузарад. Шӯхӣ кардам, ҳосилот Мессиро овардани буд. Инашам шӯхӣ буд, аммо баргашти ӯ ба Барса аниқ аст. Вале суол ин аст ки акнун Барса ин дарди сарро чӣ кор мекарда бошад? Хайр ку бинем то тобистон боз аз худои олам чӣ мерӯяд. Агар баргаштани Умтитиро ба Барса хушхабар гӯем, пас ғорат шудани хонаи Кунде рӯзи бозӣ бо Бетис аниқ шумхабар аст. Ман ростӣ ба ҳамин дуздо ҳайронам. Як умр хонаи футболбозонро ғорат мекунанд. Ҳеҷ надидем ки хонаи як миллиардери дигарро дузданд. Майлаш бало ба пасашон. Хулас дар он замоне ки Кунде зарбаҳои форвардҳои Бетисро мегардонид, дуздои аблаҳ гирифтанду моли хонаи ӯро ба яғмо бурданд. Ҳанӯз маълум нест ки кадом нохалифе ин корро кардааст, аммо оне ки аз хонаи Кунде молу ашё гум шудааст аниқ аст. Полис кор карда истодааст. Хабари дигар ин ки роҳбарияти Барселона тасмим дорад бо Ламин Ямал шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонад. Аммо айни ҳол ин орзуи бачаи 15 сола то ин ки ӯ ба 16 надорад амалӣ шуда наметавонад. Гуфти бачаҳакҳои куртои ден раждени худро бошад, Ламин 13 июн ҷашн мегирад ва ана ҳамин вақто то соли 2026 бо Барселона қарордод ба имзо хоҳад расонид. Чунончи маълум, Ямин дар бозӣ бо Бетис дебют кард ва аввалин баромади ӯро аз хави сар карда то Гаю боз дигарон хуб баҳо доданд. Хави умуман ӯро ояндаи Барселона медонад. ёд доред ки як вақто Фатиро ҳам ояндаи Барселона ва ҷойгузини Месси гуфта буданд. Умедворам ин бача тақдири Фатиро такрор намекунад. дирӯз кули Барселона ё шояд томи Каталония зодрӯзи Марк Андре Тер Штегенро ҷашн гирифтанд. Не, албатта Зафарчаро даъват накарданд, зеро Зафар дирӯз дар бозии Равшан Истиқлол банд буд, аммо ӯро аз коридори муборакбодӣ гузаронинданд. Дар замони олмонӣ расо 31 сола шуд ки мо низ ӯро ба зодрӯзаш муборакбод мегӯем ва орзу дорем ки ба рекорди кам сар додани гол дар як мавсим бирасад. Воқеан Барселона ба ҳузур метавонад ин рекордро ки ҳанӯз ба Депортиво тааллуқ дорад шиканад. Депортиво як вақто 26 бозии бидуни гол дошт. Барса бошад то имрӯз 24 то ва ҳанӯз 6 бозии дигар дар пеш аст. Ана Михел гапу калочаҳо. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати Якикс мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. акнун дар бораи бозӣ бо Осасуна хоҳем гуфт. Пеш аз он ки дар бораи ҳайят гӯем, мехостам ману шумо як бор ҳисобу ҳасад кунем ки дар сурати бурди Барса ва бухти Реал Барселона метавонад чемпион шавад ё на. Айни ҳол Барселона 79 хол дораду Реал 68. Агар Барселона ғалаба мекунаду Реал бой медиҳад ё мусовӣ мекунад, пас Барселона холҳои худро ба 82 мерасонаду Реал фарзан ба 68 ё дар сурати мусовӣ 69. Акнун дар ин сурат бартарӣ миёни Барселона ва Реал ё 14 ва ё 13 хол мемонад. Дар пеш бошад 5 даври дигар, яъне аз рӯи ҳисобҳои математикӣ ва ё гуфти бузургони мо илми авҷдат Барселона ин давр имкони чемпионшавӣ надорад. Аммо чемпионии Барселона кори вақт аст дигар, фақат рӯз ва даврашро интизор шудан лозим. Акнун як ба ҳайати эҳтимолии Барса назар мекунем ки хави бар муқобили Осасуна кадом бозингаронро ба майдон оварда метавонад. баъди истиқболи денраждения Тер Штеген бо рӯи болида дар дарвоза буда метавонад. Агар Кунде банди қапоқапи дуздо набошад, пас дар хати дифоъ якҷоя бо Балде, Араухо ва Крисенсен баромад метавонад. Сегуна хати миён дар бозӣ бо Бетис хеле хуб бозӣ кардан ва онро иваз кардан нашояд. Ин ҷо Де Йонг, Педри ва Бускетс. Аммо дар хати ҳуҷум агар Дембеле 100% соз бошад, метавонад ки аз дақиқаҳои аввал бо Рафиня ва Левандовски ба майдон биёяд.
خلاص انا همین خیلی یک هیئت رو ما ترتیب داده اما خواهی میتواند که لامین یامال رو از دقیقه اول نیز برآورد. البته بارسلونا بسیار میخواد که چمپیونی رو در کامپ نو در حضور مخلصان خود استقبال گیرد، اما و از روی این تصمیم گفتی روسو گارانتی نیست که این بازی رو بارسلونا میبرد. اما بچهای بارسلونا کوشش میکند که بوینادیان و تابع مخلصان خود رو در آخر کار خیره نکنند که زمانی برداشته الگ از آب رسیده است. برای امروز تمام. امیدوارم آنچه گفتیم برای شما پسند بود. پایان این نوار موندن یک لایک رو فراموش نکنید. ما باشیم از شما خیلی خرسند میشویم. برای توجهتون یک عالم سپاس. خود و نزدیکانتون رو احتیاط کنید و البته بارسلونا رو دوست دارید. با شما مثل وقتا محمد گایروف. خیر بچه‌ها، در پناه الله.